Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтаро и новинкора бинен чихе фасон ҷои апаи Ҳанифа мо омадагиам новинкои хушро овардагиян бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза 3 қатор даяй ози якта ба якта нишон метиян боварӣ дору маҳқултон мешава ира бинен двойка и чанд сумай сабукак хушруча 220 сомон метиян мана бо арзон мешава аз 200 сомона материалшон ҳарирай духтаро ира на рангш дига мешава на мисол обда медроя чанд расветка дора беҳад хушруча ина расветкаоша бинен стойка варадник 220 бо арзон меша 200 бо арзон меша хулас ина духтарако бинен расветкачои фасон размерош чӣ хела размерош нефи 42 то 48 то 48 молодежка будай духтаро ана баъд бо инаи двойка и чанд сумай духтаракои азиз хоҳен агар ки рӯтон саб сафед шава бе доғи рӯ бе маршинка гладки ранги пластмаси фасон шава пас инами хоҳарак да бинависен шумора бо ширкати атомӣ шинос мекунад корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дорад духтаро чӣ барои маршинка чӣ барои доғи рӯ чӣ барои мисол афтидани мӯи сар инчунин ҳар хела биодобавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд инчунин духтарако коргар дар кораи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед дар инҷа хариди беҳуда нестай дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар тоҷикистонам кушода мешава ширкат барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай обучения беплай шумо аз звания намеафтен убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза хулас ҳам ширкат беҳтаринай ҳам маҳсулотош беҳтаринанд ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай марамад инами хоҳарак да бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен чӣ тавре ки гуфтум хариди армоҳа нестай хариди мисол маҷбурӣ нестай хариди дигару нестай барои авай дер накардан нависен духтарако боварӣ дорум маҳқултон 250 сомон бори бишкек паплиная ҳам хушрӯй паплини фасонай ваям хе рангш ярки фасон қадш дароз ана то 60 размер будай диден духтаро чӣ хел размерои хушрӯай ана баъд бо ҳаста намихе двойка белмандо ё чанд сум 180 сомон ирам расветка дорада мана марҳамат хоҳишмандо биёен бо агар ки нафаҳмиден духтаро нависен суратоша мепартоя интихоб кунен ана хел двойка омадагиай хушрӯча ина тигр то 60 ина касое ки двойкаи балишмерка мепурсиден размерои хушрӯ овардагиянд баъд ина моделшам аҷоиботай нархшон чандай 250 сомон ай двойка бо арзон мешава диден чихе принтои хушрӯ дора тигр ана ҳастай инаи модел ё чанда 250 сомон бо арзон меша фасонишона бинен духтаро чихе хушрӯ бори бишкек духтаро медонен ки сифати бори бишкек бо нағзай ана ҳаст аз анаин двойка ино чанда ино подростковияи размерошон нархшон 220 сомон бо арзон меша чӣ нархе ки ози мо гуфтестем духтарако бо арзон мешаванд яна бо ҳаст ини хелион двойка ишам бори нав и чанд сумай 280 сомонай бо арзон мешава расветка дора мана шумо рақамашон аст дар рӯи экран шумо нависен бо расмошона равон мекунанд ба ҳазур интихоб кунен размер доранд ё чӣ размере дар корайтона ҳастай ира бинен чихе хушрӯ паплинака и акция шудага и чанд сумайози 180 сомон паплини белмандо беҳад хушрӯ ози дар давоми навор бо дигар намудоршам метавонед ки бинен ана баъд двойкае ки беҳад хушрӯ духтарако инам хели двойкаи ипек хичон пӯшидагиам бинен чихе хушрӯ размерои калонам ҳаст ипек купраяй ина расветкош то 56 размер будай ина нигоҳ кунен ипеки тоза мулоимак дар тобистон мепӯшен духтаро марамад нархшон чанд сумай
600 сомон марҳамат бо арзон мешава леки фасони бадай духтарако ина каседа дар кораи двойкои фасон ҳатман апай ҳанифамуда нависен ё ки биен ай пеш борошона бинен бинен охи духтаро чихи хушру стилни фасон модни гуфти гапо беҳад хушру метова ай пеш мана марҳамат хоҳишмандо ҳатман биёен аз и двойкоҳо як бор хабар гирифта бинен ки ай пеш чӣ хелан мана ана бо платьёи вечерни ам доран ё чанд сомон 280 сомон ай бо арзон мешава арганза бори гуанҷов духтаро марҳамат аз инам расветка ҳастай вариантҳои вечерни мепурсан ина вечерниҳоям ҳаст духтаро чанд та расветка ина дар кор боша биёен то 52 размерош будай инчунин ипекои фасон доран мана бинен чихе ипекои хушру доран чанд сма як тараф боло 450 ипекои оригинал ая ино 450 сомонан ипекан духтаро паплиньо итальянка нестан ипек хичан 450 сомон бинен ҳози материалаш иқанарх навис иҷада боша киртай тайёр шаш мо метонен 450 сомонӣ гирен ем сета ипеки оригиналай ана баъд бо ҳаст купра ипекаш мана бинен иё чанд сомон 380 сомон мекунанд мана марҳамат дар кор боша аз инам расветка доранд фасони хушрувай инаи салатвиам ҳами моделай қа материалшон фасонай духтаро мана инаи бардовиам ҳам хелай диден 400 то 380 сума метиана мана то 380 сума шумо метунен ки харидорӣ кунен иҷада анаи гилои ипек итальянка унау кунҷа ва ё чанд суман 260 анаи модело 260 сомон ина бо дигар расветкашам ҳастай диден 260 сомон шрувай мана итальянкае патлинаташ итальянкае инаи моделшам ҳастай мана и моделшам ҳамхе 260 сомонӣ ане гилча майдо чанд сомон инаи модел 250 сомон то 6 размер доштаи духтарако нависенчуна бо суратора мепартоян паплинаш турецкия ана баъд сангчадоро чанд сомон ина 220 сомонӣ мечанд диде фасонакай паплиниш белмандо ана ино ба фасонана ё чанд сомон нархаш 380 сомонай бо арзон мекунанд туркияй духтарако ҳам вишивка дора ҳам нигин дора кори дастияй ана баъд бо ҳаста иҷада инам хел вай киртапочои гили ипек паплинаки хушру ана баъд киртапочора диден духтаро 150 сомонанд ози ай пеш бо нишон метем беҳад гилои хушру доран духчам фасонакайги пюр кардаги марҳамат 150 сомон киртапочаи беҳад фасон ина ишаишда хушрувай бовар кунен ҳамаш фасонан гилошон инчунин ҳаста инаи модело ё 130 сомон киртапочаям абайни стил духтагиай духтаро нигоҳ кунен киртапочои фасони миллӣ ина духтаро 130 сомон 180 сомон буд ҳозир бошад 130 сомон шудагиай инчунин ҳаста инахе киртои дарози фасон 150 сомон ҳозир иёшам нишон метем ба ҳазур тамошо карда метавонед ки интихоб кунен марҳамат духтаро ира бинен охе чихе фасонан чанд та расветка доран нархошон 150 сомон мана бинен духтошонам хушрувай 150 сомон ина инояма ҳамхел иёшам 150 сомон мана иёшам ҳамхел духтарако 150 сомонӣ ҳамаш 250 будан ҳозир аксия шудагай 150 сомон кадо меша ки бигирен духтарако 150 сомонӣ ина и тарафдаяма ҳастай иноям аксия шудагиян ино чандан иёшам 150
ایرا بینن خشروگیش دخترو 150 سومون فسونی بدای ای 450 سومون نبر کردگی بودیم حاضی باشه 150 سومون شدگی دخترو مرحمت دیر نکنین حتما با پیش بیاین خطون بینین اگر خواهین دستفکتون میکنن و حضور میتونن که انتخاب کنین مانا ایرا بینین اخی ایشایش دخشروه ایشایش دخشروه 150 سومون تماشا بینین عزیز اگر نوارد خشرو دیده نتوانستید شما نویسین رسمشون روان میکنن با حضور تماشا کرده انتخاب کنین مانا نگاه کنین 150 سومون اینه گلوی ایپک نوینکا دختی فسونک بعدن انای کرتو هسته 200 سومون مرحمت بلمندویای عجایب فسونک 200 سومونی از این سویتکا هسته دخترکو شتا میپشن هیچی نمیشوه 5-6 تا سویتکای شما نویسین با رسمشون روان میکنن با حضور تماشا کرده انتخاب کنین و سنگچه دروش هم هست سنگچه درو هم بینین اینه ایش هم همین نرخه 200 اینه مدل 150 سومونه عکس کردگین 150 سومون من ایم 150 سومون اینه نگاه کنین نمی کرتو همش فسونم باور کنین همش قیمتیان حوزی عکس شدگی 150 سومون شدگین اینه سنگچه درو اینه مدل هم میپرسیدن ای چند سوم شدگ 180 سومون به حد ستیلی فسونه اینه دویکایی که گفتیم دخترو مرحمت اینه دیده عجایب فسون اینو ترویکایان شرف هم دارن چند سومه 180 سومون نگاه کنین دخترکو عجایب فسونک مرحمت برای معلومات بیشتر با خچونده نویسین این پلاتیشکو برای دخترکو در کار باشه چند سومه 200 سومون دمیتن از این سویتکا هسته دخترکو نویسین شونه با صورتشون میپرتن به حضور تماشا کرده انتخاب کنین انتخاب خیلی زیاد دارن منه خلاص در جای در نقطه سودای اپای نیفمو کرتا همه نمودش هسته از همین 150 سومون از 120 سومون از 120 سومون سر کرده شما در اینجا کرتا پیدا میکنین تا قیمتش نمی ایپکو نو اومدگی 450 سومون آن 600 سومون دویکا داره نه تا 600 سومون دویکای فسون منه ایپک کوپرای به حد فسونک